19 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе муассисаи таълимии хусусии Ҳоризонро мавриди истифода қарор доданд. Муассисаи замонавӣ ба ифтихори 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст Зоир Боқиев ва Наврӯз Юнусов дар пайравӣ аз сиёсати бунёдкорона ва маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат бунёд гардидааст. Корҳои сохтмонӣ дар ду марҳила сурат мегирад ва навбати аввали он имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бино аз 4 ошёна ва таххона иборат буда дар масоҳати 900 метри мураббаъ доман густурдааст ва барои зинаи ахтарон яъне таҳсили 384 нафар хонандаи синфҳои аз 1 то 4 пешбинӣ шудааст. Таълимгоҳ аз синфхонаҳои фаннӣ, толори варзишӣ, китобхона, ошхона барои 240 нафар, толори фарҳангӣ бо 110 ҷои нишаст, маҳфилҳои рақс, шоҳмод, расмкашӣ, кулолгарӣ, гулдӯзӣ ва маҳорати актёрӣ иборат буда бо тамоми аёниятҳои муосири хониш муҷаҳҳаз гардонида шудааст. баъди бунёди муассисаи таълимии хусусӣ дар ин ҷо 80 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки раванди таълим дар муассиса пурра бо забони англисӣ бароҳ монда шуда. Таълим бо системаи STEM Education ки яке аз пурнуфузтарин низоми таълим дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ба шумор меравад, роҳандозӣ гардидааст. Ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани машғулиятҳо ба муассиса омӯзгорони ҷавону ботаҷриба аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ҳиммати ҷавонмардонаи соҳибкоронро ҷиҳати дастгирии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди соҳаи маориф ва ободонии диёр намунаи ибрат хонданд. Дар назди мактаб ҳамчунин як майдончаи варзишии болопӯшида бо 150 ҷои нишаст бунёд шудааст, ки барои гузарондани мусобиқаҳои футбол ва волейбол мувофиқ аст. Саҳни муассиса дар масоҳати 2300 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида, атрофи он бо панҷараҳои мунаққаш иҳота шудааст. Ҳамчунин ҳудуди муассиса дар масоҳати 2500 метри мураббаъ майсазор шуда, бо гулу дарахтони ҳамешасабз оро ёфтааст. муассисаи таълимии хусусии Ҳоризон бо хати алоҳидаи барқ ва системаи гармидиҳӣ таъмин мебошад. пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дақиқ буда, тамоми маҳсулоти сохтмонии истифодашуда истеҳсоли корхонаҳои ватанӣ мебошад. соҳибкорон ӯҳдадор шуданд ки давоми 2 соли оянда дар доираи мукаммал кардани низоми таълим дар марҳилаи дуюм бо сохтмони бинои асосии таълимгоҳ шумораи хонандагонро ба 1280 нафар расонанд. ҳамин тавр баъди татбиқи ҳар ду марҳила имкон аст дар муассисаи таълимии хонандагон аз синфи 1 то 11 ба таълим фаро гирифта шаванд. мувофиқи иттилои масъулин бинои бунёдшаванда аз 5 ошӯна ва таххона иборат буда дар масоҳати 3000 метри мураббаъ сохта мешавад. дар маҷмӯъ қитъаи ҷудо гардида барои сохтмони ҳар ду бино 2.5 гектарро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорон дастур доданд ки бинои нави таълимгоҳро бо тар ва сифати баланди меъморӣ бунёд намуда, синфхонаҳоро мувофиқ ба талаботи имрӯзаи ҷаҳони муосир муҷаҳҳаз созанд ва омӯзгоронеро ба кор ҷалб намоянд ки дорои сатҳи баланди касбӣ бошанд. муассисони мактаби таълимии хусусӣ ваъда доданд ки дастурҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ карда, минбаъд низ дар пайравӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушд ва пешрафти тоҷикистони азиз саҳми муносиби худро мегузоранд.